зарядаш якним 2 рӯз свободный мебарад. Телефони Power Half. Ин телефон хубиш ҳамин ки батарейкаи телефон 7000 мАч мешавад ки зарядаш якним 2 рӯз свободный мебаратона. Бо ҳама хубиш дар чия ки дар дохили комплектатсияи телефон якта кабел Type-C ба USB оригинал компания Tecno, блок питанияи 45 ватта, якта дига защитная пленкау чехоли прозрачный аст ки прозрачный хеле необычный жесткий. Метавонед ки истифода кунед. Телефоно нахе дизайнои необычный доранд ва телефон боша процессор Mediatek Helio G Ultimate мешава. Helio G 100 Ultimate мешава. Камера телефон 108 мегапиксел, экрани телефон боша Full HD 120 Гц кор мекунад. Телефон боша ҷои зарядтакш Type-C, колонкаш стереодинамика ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мехона ва тарзи кор карданаш ҳама ба шумо нишон медиҳам. Хитон бинед ки телефон чӣ хеле кор мекунад ё намекунад дар комментария ин телефона хитон оценид кунед. Чӣ хеле гуфтем 120 Гц плавн экрани телефон кор мекунад ва тарзи камера карданаш бинед ки телефон 108 мегапиксел сёнка мекунад ва хитон ина бинед ки телефон чӣ хеле качествакати камера кардест. Ва дар якчанд функсияҳое дорад ки телефон бо метавонед ки дар навигатор, дар доставка яъне ё ки процессор игровой дорад ки метавонед кам играан бозӣ кунед. Нархҳои телефонҳо бошад дар магазини Realphone. Чанд сом? Телефон мешава 8/128 ва 8/156 мешава ки нархҳои телефон дар магазини Realphone 128 тагаш 14,500 рубл, 156 боша 16,500 рубл. Ба ҳамин нарх хир метавонед ки соҳиби ҳамхери телефонро шавӣ. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат доставка боша ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошен то метрора доставка хоҳем кард.